даркшудашавии иншооти таъиноташон гуногун дар ҷамъияти деҳоти сомони шаҳри ҳисор муовини сарвазири тоҷикистон гулмаҳмадзода давлатшоҳ қурбоналӣ ва намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ иштирок намуда қайд карданд ки тибқи амри президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари дигар шаҳру навоии ҷумҳурӣ дар шаҳри ҳисор ва ҷамоати шаҳраки он низ нақша чорабиниҳо таҳия гардида барои амалӣ намудани онҳо тадбирҳои мушаххас андешида мешаванд. то соли 2021 дар шаҳри ҳисор сохтмони 700 иншоот аз ҷумла бунёди муассисаҳои таълимию тиббӣ ва фарҳангию варзишӣ, марказҳои савдо, хонаҳои истиқоматӣ ва хиёбонҳои фароғатӣ ба истифода дода мешаванд. маркази савдои бобоҷон дар деҳаи хирманак иборат аз 2 ошиёна, мағоза, маркази касбомӯзӣ, дорухона, кошонаи ҳусн аз тарафи соҳибкор аҳмадҷон ишқуватов сохта ба истифода дода шуд. мо соҳибкорони ҷавон ба деҳаамон як маркази савдои бобоҷон, 2 ошиёна, мағоза, дорухона, ҷои массажи кӯдакона, сехи дузандагӣ, ҷои чакан ҳамея гирифтем дар деҳот истифода додем. ҳамин рӯз ин маркази савдода 20 нафар ҷои кори доимӣ ташкил шудааст. мо соҳибкорои ҳамин деҳа кӯшиш мекунем бо сам мегузаронем. иншооти дигаре ки аз ҷониби намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва мақомоти маҳал мавриди истифода қарор гирифт, ин як пули калони мошингузар аст ки ду ҷамоати деҳот Сомон ва Навободро бо ҳам мепайвандад. аз ҷониби оилаи Сатторовҳо ба маблағи 2 млн 700 000 сомонӣ сохта шудааст. пули дарозии 33 метра сохта ба мардум ба истифода додем. пештар ина чӣ хеле ки шумо мебинед, пештар иҷа як пули одамгузари май даҳак буд, ана як 30 сол пеш буд пули мисол камтар мошинра ҳами вайрон шуд рафт. ана мо ҳам иқдом гирифтем, ҳарчанде ки мо ки соҳибкор аз берун аз ватан ҳастем, ана вақт дар фикри ободии ватан ва деҳаи худмон ҳастем. мо на зиёда ана кӯприк дар деҳаи худмон, балки дар сатҳи ҷумҳурӣ ҳам хела мисоли ордамҳои худмонро гузарондем, дар ятимхонаҳо, ана дар деҳаи худмон дар се ҷо об гузарондем, зиёда аз 80-133 метр, як ҷо 75 метр зада оби мисол нӯшокӣ бировардем ба мардум додем. соҳибкори деҳаи мо ки Баҳромҷон Сатторов ном дорад, на балки дар ҳудуди деҳа, дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон мана ҳамин хел корҳои ободонию созандагӣ иқдом гирифтааст. ин берун аз марзи кишвар дар Федератсияи Россия бошад ҳам боз тасмим гирифтаем ки дар ҳудуди деҳа як бунгоҳи калони тиббӣ, маҷлисгоҳи калон, сарфарошхона сохта ба истифода диҳем. сокинони шаҳри ҳисор тасмим гирифтанд ки ҷашни истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро бо омодагии ҳаматарафа ва дастовардҳои арзанда истиқбол гиранд. амалӣ гардидани чунин тадбирҳои созандаю ободкорона аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми шарафманди кишвар, хусусан соҳибкорони ватандӯсти мамлакат, ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро ҷиҳати самгузорӣ дар ободии маҳал ва муҳайё намудани шароити созгор баҳри ҳамватанон дастгирӣ менамоянд.